ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардорои азиз созаин хубен, саломатиётон хубай, настренакотон созай. Гӯш кинен ки дар имрӯза навормада чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанам. Бо диққат не ки иси гӯшки шеринар я 10 минут вақта мегирам гӯшка. Хоб, дута мошини Мерседеси объёмни рӯй кардагиан. Мошиноро мебини, ваҳ бача. Я намуд мошинои Мерседеси объёмнияй хулоса зурайда. Як тай дига мошини Астраҷи астай ва я мошини фасонай. Замини арзон рӯй кардаги нестан, не ки хонаҳои заминӣ рӯй кардагиан. Хонаҳои заминӣ ай Федератсияи Россия, ноҳияи Рашт, шаҳри Турсунзода, шаҳри Ваҳдат ва ай шаҳри Душанбе хонаҳои заминӣ камтар бисёр рӯй кардагиан. Видеоро то охирча не ки тамошо кунен. Ва дӯстони азиз, квартираҳои арзон астай ай шаҳри Истиқлол, шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе. Қызиқи видео ҳамияе ки се комната квартира 115 000 сомон. Вай бача. 115 000 сомон се комната квартирара метавонӣ ки дар ҳамин видео бихарӣ. Уруси қати 670 000 рубл мешавам се комната. Видеоро то охирча тамошо ки я дона лайки бепала буфорад биҷиқ. Касе меҳмон боши подписатсия ки агар ягон чизи фурӯшӣ дошта боши номерои ватсап ма дароиш ки ма рекламаш мекунам. Ана ки гум мерем аки. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаран. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. салому алайкум апоҳоу хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелек ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелек ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳоу хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳоу хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат номерои дар болои экран буда доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Москва дорем. шумо агар чизҳои лозимаи худро дархост кунед, дар муддати 3 рӯз метавонед доставкаи худро қабул кунед. ҳама мо коргарони занҳои компанияи Фабелек шумо занҳои меҳрубони хонашинро интизорем. дӯстони азиз, аки навора сар мекунем, рафтем пашли каручи. бардорои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, қариби дарвозаи Ҳисор дабудай, кӯчаи Учқул. хонаи детаҷа кардагӣ 2 сотиқ заминда 7 дар хона дора, якм дiyum этажда баня доштай, кухни дар якм этажшай. ремонт кардагия подвалам дора, овсвеч ҳастай берини хонада, ана ҳоҷатхона, ҳамом, ошхонарам доштай беринишда. ҳуҷҷатоша хичон ана мекунан метиян. нарша бардорои азизам $55 000 мега. $55 000, 560 000 сомон мешава, 3 300 000 рубл. номерои поёнгиш имо ватсап дора, занг зада хонаи арзон ай шаҳри Душанбе бихарем. қариби дарвозаи Ҳисор дабудай, як ҷои зур дабудай да, хулоса нархшам арзон айне ки. ана ки дӯстони азиз, ана мегзарем ба дiyum эълони имрӯза. подписчикои ғарибам мегӯян ки хонаи арзон ай Россия намемонӣ. охи чӣ ба намемонам? ами ма дарои кадан ма мондан мегирам. охи кори ма ами лақиданай. гӯш кунен шерои нар. бардорои азиз, хонаи десен қарор дорад дар Россия, шаҳри Новосибир дабудай, райони ана Карпусак. 20 сотиқ заминда як дар хона қати калидорош кардагӣ, ремонташ миёнай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. нарша бардорои азизам нигаҳ кунен чӣ хел арзонай, ҳамиҷаша аҳамият битен. нархиш 500 000 рубл мега. 500 000 рубл. ҳамин Новосибир мешидам, ҳозир мерафтам мехаридамаш да. пули тоҷикӣ қати 85 000 сомон мешидай. бовар ки қа нархи арзоне. دوستم ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ границаак зари ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг бизан,
компанияи Шамсин компания буваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия собиқаи кори 10 сола дорад. Компанияи Шамсин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги алоқ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занем, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо рои сафед. ҳами ду видеои охир ман нигоҳ кардам, бародарои ҳами ана ғариб менависанд ки ай қарған бимон мисол квартира, яъне ки ай шаҳри Бохтар номи наваш. ина бародарои азизам ҳами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, касе намедона, пеши масҷиди 14 будай. Дом бародарои азиз 10 этажа мешава, новостройкай. Ду хонага 5 этажда 51 квадрат, ремонташ коробкаи чихеле десен, ову свеча мегзаронан, ҳуҷҷатош шартномавиай. қариби ҳами хона да бародарои азиз вокзал, мактаб, садиқ, магазин, масҷиди 14 наздик будай. нақша бародарои азизам нигаҳ кунед чихел арзонай. нархиш 170,000 сомон. 170,000 сомон. доми баланди хушрӯ мешаванд ки оли нав ами 5 этажда рафтисай. номерои телефонаш аст, занг зада 170,000 сомон бихариниш. аба чанамеги рӯз шабгуме қариб аёдум биромад 990,000 рубл мешидай. бародарои азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза. овар ки як мошини зурайда. хеле мошина мошинбозор бира 45-50,000 мега. не ки нигаҳ кунен и бародар чандаш гуфтесай. ганда арзонаш гуфтесай, срочни пулаш дар корай гӯш кунен. Opel Astra соли баромадаш 1998 сол, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, абъём моториш 1.6 пр-101, коробка механикай. ҳолати мотор, коробка, ходовой, аккумуляториш 100%. мошин мега задагӣ, пусидагӣ умуман надора. краскаш раднои хидшай. адрес бардро ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки Кӯйбеш, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархиш 40,000 сомонак. 40,000. пули урусӣ қатъӣ ана 233,000 рубл мешидай. дӯстони азиз, оз як мошини дигара гап мезанем, ба як квартираи арзон да мегзарем. ин мошина гӯш кунем бародарои азиз. Мерседес сечка объёмнияй, соли баромадаш 1999 сол, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, объём моториш 1.8 литрай, коробка механикай. мошин кондисионер дора, люк доштай, светиш мега саузай, нахадуай, ҳамаш 100%. хулоса ҳамаш 1000% да. ҳами мешини сразу дием скорост да меҷиқи газа меҷиқи кокс мети. адрес бардро шаҳри Душанбе да. нархша нигаҳ кунен. нархиш 56,000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусӣ қатъӣ 326,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, ҳами квартираро бо диққат гӯш кунен. срочна квартира фши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор 2, пеши части 201 дивизия да будай. сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 60 квадратни метр, ремонти хона миёнай, овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. нарша бародарои азизам ана 340,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. срочни фурӯхтан дар корай мега соҳибаш. 340,000 сомон бародарои азиз, сехонага. пули урусӣ қатъӣ 1,980,000 рубл мешидай. ҳар ди номерош ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен.
ана аким мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза як хонаи фасони дигада. Бардурои азиз, касе ваъдатен ина гӯш кинен хонаи фасона бихарен. И хонаи десем бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи деҳаи Ҳоҷи Қатаған наздики балнисаи Масҷидон дабудай. ана 3 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ремонт коробкаи овсовет шастай каналам наздикай ҳуҷҷатош 100%, фундаментои заборшам рехтагиай. қариби хонада мактаб, садик, ана магазин, балниса, масҷид, русский баня наздик будай. нарша бардурои азизам 120 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. 700 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо ватсап дора, зангзда хонаи арзонаи шаҳри Ваҳдат бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. И хонаи десем бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, қишлоқи Долонсой. 10 сотиқ заминда 4 дар хона қати калидориш кардагӣ, трезоҳош Туркия мега. Паталокош гипсакардон қати фигура кардагӣ, овуш як кӯча дуртар, канал 600 метр дуртар будай. ҳуҷҷатош бо маслиҳатай. нарша бардурои азизам ана 140 000 сомон мега. 140 000 сомон хонаи фасонеки. пули урусӣ қати 815 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ватсап дора, зангзда хонаи арзона ай шаҳри Турсунзода бихарен. бачаё, ча ховд дабара мегзарем ба наҳм эълони имрӯза. бардурои азиз, и хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рашт, пешина ғарм. пеши ана винозавод дабудай рӯпарӯи институт. хонаи деэтаҷа мия бардурои азиз, якум этаҷаш ози ана тайёрай. касе мақсад хонара бихара, дим этаҷа сар мекуна. 8 сотиқ заминда ҳамагӣ хонара бисозӣ, 12 дар хона мешава. ремонташ ҳозираш дар коробкаи овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ана гирди хона маҳкам. қариби хона дар институт, мактаб, магазин, масҷид наздик будай. нарша бардурои азизам 240 000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусӣ қати 1 397 000 рубл мешидай. ҳар ди номерош имо ватсап дора, зангзда хонаи арзона ай ноҳияи Рашт бихарен. бардурои азиз, бо як мошини фасони дига бо диққат гӯш кунен. ана срочния бардурои азизнеки срочна мошини фурӯшӣ Mercedes Benz объёмни соли баромадаш 1999 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. объём мотораш дай, коробка механик, документош 8 моҳи дигай, кондисионераш кор мекуна, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пештара Кӯйбеш. нарша бардурои азизам 68 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 396 000 рубл мешидай. номерои телефони поёнгиш ватсап дора, зангзда мерседеси арзона бихарен. объёмни ае бача, объёмни. бисёри вақт менависем ки аз шаҳри Душанбе ягон квартираи арзон мон. гап нест бардурои азиз. аз куҷое ки мисол квартира, хона, замин дар корайтон комментарияда бинависен. бардурои азиз, и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гранзавод. дом бардурои азиз новостройка, ҳафтэтаҷаи мардам зиндагӣ кардесан. 60 квадратай духонагаш кардагиян. 4 этаҷдай ремонтош пад абой тайёрай, овсвеч ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ доштиян, ҳуҷҷатош 100%, унитаз, вана, выключатель часпондагияи хона тайёрай чхеле десен. қариби хонада ҳамаи маршрут наздик будай. нарша бардурои азизам ана арзон мегане ки 255 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 1 485 000 рубл мешидай. номерои бологиш имо дора, номерои поёнгиш ватсап дора, зангзда квартираи арзона ай шаҳри Душанбе бихарен. ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гранзавод дабудай. доми фасонеки.
бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартираи дестем бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. Ана шаҳри Истиқлол касе намедона, и тарафи вилояти Суғда, тарафҳои Хуҷанда мешава. Секомната квартира дар 5-ум этаж қарор дорад, 85 квадратни метре. Домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки сирошна хонаи фурӯшӣ бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешидай. Телевизор, кондиционер, ана стиральни, короче, ҳамаи чизи чораш. Хай мисол бо номерош аст занг зада маслиҳат мекунед. Номерои Тоҷикистон мисол бо фикр накунед ки номерои Россия шай +9 90 и номерои мисол тарафи вилояти Суғда. Нарх бардурои азизам ана 115 000 сомон. Се комната 115 000 сомон. Касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 670 000 рубл мешидай. Харидорои аниқ ҳозир зангиш бизанед. дӯстони азиз, хайрам хеле бад ана видеои имрӯза аз куҷое ки чизе рӯӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. Фикр мекунам ки хая нархҳои аҷоибот буданд. шеринар маъқул шуда боша бароям пешравии мо, бароям чақчақҳои мо, бароям дастгирӣ кардани мо. Аммо як дона лайки бепила медони, короче, як дона лайки бепила хеле шалабан қатӣ. Я дона лайки бепила бижихем бардурои азиз. Касе дар канали мо мисол то ҳозира подписатсия кардаги нестен, форатон ки ҳамин видеои мара якмин шида тамошо кунен. Канали ма дай намиче кнопкаи подписатсияра биҷиқен. Кнопкаи подписатсияра вақте ҷиқиден зангула мебурад. Зангулара дар бологиш монен бардурои азиз. Тамом. Анам хеле короче подписатсия кунен, зангулара дар бологиш монен, аммо я дона лайки бепила биҷиқен. Уқа вақтона намегирада. Хулоса ҳами хонаҳои арзон агар куфтеса бошен ай канали ма. خب رحمت برای دستگیریتون، رحمت برای لایکاتون، رحمت که در کامنتاریا فیگروی عجایباتون هم نویسین بردوی عزیز. هم یک خیلی کامنتاریش مرا میخونم با خدا قسم گرینی خرسان میشم. گفته سانکو بردوی عزیز بار دیگر رحمت برای دستگیریتون. و یا چی دیگه دیوتم زد از کجایی که خونه نموندم در کامنتاریا بنویس. ما در ویدیوی آینده نصیب ان شاء الله ارزان تری افته در کانال میمونم. و کسی که تا آخر ویدیو را قطعا چق چق کرده تماشا کردین در کامنتاریا رقم 5 بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را تماشا کردین. خیلی بردوی عزیزم.